барои майдон омадани чандин коргардонҳои ҳирфаии синамои тоҷик марҳила ба марҳила рушд кард ва дар таҳияи онҳо чандин филмҳои гуногун жанри касбӣ рӯйнавор оварда шуд. ҳамчунин замони соҳибистиқлолии кишвар баҳри синамогарони тоҷик заминаи мусоид фароҳам овард ва дар ин давра тавонистанд бо филмҳои пурмуҳтавояшон диққати бештари тамошобинони санъати синаморо ба худ ҷалб намоянд. дар ин самт коргардонҳои ҷавон низ баҳри рушди синамои ватанӣ қадамҳои устувор гузошта истодаанд ки бо филмҳои офаридаашон расму оинҳои миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ созанд. коргардони ҷавон Бобоҷони Маҳмуд бо ба навор гирифтани нахустин филми кӯтоҳметраи худ талош бар он дорад ки бо таҳияи филми Хонаи меҳр ки фарогири мавзӯи иҷтимоист мавқеи синамои миллиро боз ҳам баланд бардорад. имрӯзҳо як гурӯҳи синамогарон ки бештари онҳоро ҷавонон ташкил медиҳанд рӯи ин филм кор бурда истодаанд. филми Хонаи меҳр рӯи навор омада истодааст, яъне коргардони ҷавон Бобоҷон ва аз ин филм ки хела як умеди калон дорам ва гирди ин филм хела ҳунармандҳои варзидаи кишвар ҷамъ омаданд, яъне ҷамъ омадани ин ҳунармандҳо ҳам агар назар афканем ҳамин гуна оддӣ нест, яъне онҳо ҳам аз ин коргардонҳои ҷавон хело умед доранд. аз ҷараёни наворгирии филм ба мо маълум гардид ки ин ҷавон аз сабку услуби филмофарии замони муосир хуб огаҳ аст. барои нақшофарӣ дар филм чандин ҳунармандони шинохтаи кишвар ҷалб гардида, аниқтараш қаҳрамони асосии филм ҳунарпешаи маҳбуби тоҷик Абдумубин Шарифӣ мебошад. ӯ иброз медорад ки вақте ба ман филмномаро пешниҳод кардам бисёр хурсанд шудам ва пас аз хондани он боз ҳам хурсандтар гардидам, зеро мавзӯи филм бароям хеле писанд омад. кори аввалини бачаҳост. умед дорам ки корашон کاری خوب شود و یک پایه بلی زمینه شود برای آینده. خب کار همین است، از همین شروع می شود، استعدادها از همین جا پیدا می شوند. بسیاری ها فیلم می گیرند و بعد کسی که زحمت می کشد، کسی که جدی به این کار سر می زند با تمامی وجود به کار داده می شود، اون البته موفق می گردد و بسیار می خواهم که بچه ها موفق گردند. синамогарон кӯшиш доранд филми кӯтоҳметраи Хонаи меҳрро ҳирфаи рӯйнавороранд ва пешниҳоди дӯстдорони синамои ватанӣ намоянд.